ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси мо русский тоҷики луғат барои навомӯзон, дарси сеюм. Здравствуйте, дорогие друзья, добро пожаловать на наш урок и на наш канал. Сейчас наш урок русско-таджикский словарь для начинающих, урок 3. ва дар ин урок, дар ин дарс мо он ҷумлаҳое ки он луғатҳое ки барои навомӯзон хеле ҳаррӯза дар кор аст, хеле муҳим аст, ана ҳамонро омӯхта мегузарем. Дар қисми якум дуюм мо хеле словарҳои соддаро омӯхтем ва инак дар ин дарс ва дарсҳои дигар сал ҷумлаҳои сал луғатҳои душворро низ дида мебарорем. Агар шумо дар канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва дар видео лайк монед. Труд, труд, меҳнат, меҳнат, труд. Ветер, ветер. Шамол, шамол, ветер. Взгляд, взгляд, нигоҳ, нигоҳ, взгляд. Словарь, словарь, луғат, луғат, словарь. Общество, общество, ҷамъият, ҷамъият, общество. Разговор, разговор, суҳбат, суҳбат, разговор. Смерть, смерть. Вафот, вафот. Показать, показать. Нишон додан, нишон додан, показать. Дерево, дерево, дарахт, дарахт, дерево. Смерть, смерть, марк, марк, смерть. Письмо, письмо. Мактуб, мактуб, письмо. Поворот, поворот. Гардиш, гардиш, поворот. Дождь, дождь. Борон, борон, дождь. Повар, повар. Ошпаз, ошпаз, повар. Подруга, подруга. Дугона, дугона, подруга. Сосед, сосед. Ҳамсоя, ҳамсоя, сосед. Голос, голос. Овоз, овоз, голос. Гост, гост. Меҳмон, меҳмон, гост. Другой, другой. Дигар, дигар, другой. Снег, снег. Барф, барф, снег. ва дӯстони азиз, дарси сеюми мо низ дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. агар шумо то ҳол ба канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва ба видеои мо лайк монда забони русиро бо тариқи канали мо омӯзед. бо шумо лутфулло илмурод буд. ягон савол дошта бошед, ҳатман ба инстаграми мо нависед. хайр.